Ассалому алейкум, бародарон, хоҳарон. Ман ин видеоро мебурорам барое ки бисёр халқи Тоҷикистон против ман гап зада истодан, обсуждатам доранд. Дар бораи ин ҳами видеое ки ҳозир мебинамаш, бораи ин ҳами видео гап мезананд, мегӯянд ки ман хато кардам. Тамошо кунед. Ты читаешь Библию, а я Коран. Анака одамои ки возмущаться кардан, гуфтанд ки ман беторат қапидам Қуръона, гуфтанд ки ман сари лич қапидамаш, гуфтанд ки ман косметика доштам. И прежде чем ответить на ваши вопросы, ман се гап дорам. Якамаш, ман торат доштам. На шумо, на ҳамсоят, на ту, на вай, на ин, на ӯ. Ҳеҷ кату намедуна беғарзаи Худо, ҳеҷ ка намедуна доштам, торат надоштам. Беғарзаи Худову ман. Барои авай шумо обсуждатам бояд накунед. Шумо чӣ? Авро ҳастед? Ҳамаро мебинед?